ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат ватсапи мо дар рӯи экран аст, метавонед ки рӯй кунед, мо реклама мекунем. дар имза навор аз куҷо хона, замин, квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исо, шаҳри Бухтар, территорияи Кӯлоб, территорияи Рӯдакӣ, шаҳри Туз, Фархор, Данғара, Кӯлоб ва дигар тарафҳо ва ҳастай магазини фурӯшӣ ҳастай, магазини аренда ҳастай дӯстони азиз, ва мақсад ки хеле ҷои исталои мақсад ки арендаам ҳастай, опшн хеле чизо. навори хуб шуда ҳастай, нархҳо сар мешаванд аз 45,055 амхел то нархҳои қиматчах ҳастай. навора то охираш тамошо кунед. ва дӯстони аз одамое ки хеле хонаҳои фурӯшӣ доранд, мисол квартира, замин, мошин барои реклама кардан, метавонед ки дар ватсапи мо рӯй кунед ва курси имрӯза бошад 108 сомону 50 дирам, яъне ки курс бо 50 дирам формат 108 сомону 50 дирам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш кардем, ки хона харид дар комментари нависо пешкаш мекунем. марҳамат мегзарем ба навори имрӯза. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва рамазонбакӣ муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем. компания якая парвиза ки таҷрибаи 10 сола 12 солаи корӣ доранд, ки шуморо аз территорияи Москва, Московск област, территорияи метро, Садовод, дигар тарафҳо омада гирифта ба самти Қазоқистон бурда соқ саломат меоранд. мошиношон мошинои комфорт, мошиношон мақсад ки замонавӣ аст, бо як ду-се марка мошин дорад, кадомашро худтон интихоб кунед. инчунин забони урусира, забони узбекира, тоҷикира медонам. компания боварӣ, компания якай парвиз. марҳамат ба шумо тавсия метиҳем, кадоме ки мисол мехоҳад ки сарҳад гузаштан бо мақсад ки кӯмаки худшонам ягон чӣ бошад мерасонам. ҳар рақамошро кор мекунам, ҳар дашта ватсап дорам. марҳамат шахсоне ки мехоҳем пересена граница гузаштан, ина компания боварӣ мошинои замонавӣ, марҳамат тамос гиред. айнои канали мо гап дорем, ба шумо ягон чӣ бо скидка мекунам. мегзарем ба аввалин эълони имрӯза. дӯстони азиз, мағозаи аренда ҳастае ки срочнаи мағозаи аренда дода мешавад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 65 микрорайон, яъне ки деҳқон бозор. дӯстони ҷош аренда дода мешавад, мақсад ки қатъи склад шай, налог шай ва арендаи мағоза худаш ҳамаш 3500 сомон. хоб баъд тақрибан 100,000 сомон да мегӯяд уже бор задагӣ ҳастай. кадоме ки чӣ хеле ки мисол ки маслиҳату туғри гира боршам ҳастай, ҷош аренда дода мешавад. дӯстони азиз, ҷои складшам ҳастай, барои ҷои бортон ва налогшкатӣ ва дигар ҷои чишкатӣ ҳамагӣ 3500 сомон, як таи 100,000 сомон, мақсад ки ҳамин хел бор дорад. дар шаҳри Душанбе 65 микрорайон, яъне ки деҳқон бозор да. марҳамат шахсоне ки мегиред занг занед. хоб ба як таъдига бо ошхона ҳаста ки инашам мегӯяд дӯстони азиз ба аренда дода мешавад. инашам 10 деҳқон бозор дӯстони азиз, мақсад ки инашам аренда супорида мешавад. ремонт кардагӣ тайёр аст дӯстони азиз, медурои мақсад ки ошхонатай кафе чизе кини мезори кор асар мекунӣ. ҳамин расходи ремонт кардагӣ моро мегӯяд тият, метавонад аренда гирифта кор кунад. арендаш бо маслиҳат мешавад дӯстони азиз ва ба мошинам алиш мешавад. метавонед ки вариант пешкаш кунед. ҳар се рақамошро кунем, марҳамат занг занед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурбонтепа, пеши мағозаи Ёварда, яъне ки пеши супермаркети Ёварда, домои Советский. тецда духонага квартира ҳастай дӯстони азиз, дар 4 мошина қарор дорад, 54 квадрати метра. духонага дар 4 мошина 54 квадрати метра, боб свет таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтам дорад. хона мегӯяд бо баъзе чизҳош мегӯяд фурӯхта мешавад, ки баъзе ашёҳош мегӯяд местад, баъзешам мегирад, не ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастрош на дӯстони азиз мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 380,000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мешавад. хоб ина рақамои мегафони ҳисобшон ҳастай. шахсоне ки мехаред ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оидаи мақсад квартира фаҳмидам, дар рақамошон занг занед, ба шумо маша фаҳмода метиҳам ва арзона мекунам. агар шумо дар охали квартираи фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, мошин, дар рақамҳои болобда 845 1225 ватсап, имо, телеграм ҳама чӣ пайваст дорад. сурат маълумоти чизи фурӯшӣ дошта бошед, роҳи кунед, мо реклама мекунем. лайкҳоро назанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ тарафи чорраҳаи ватанасос дӯстони азиз. хоб ай ватанасос мегӯяд 2 километр мегӯяд боло, мақсади ҷамоати Ҷавалай дӯстони азиз, яъне ки Самадобод. хоб 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки хона коробка ҳастад, сохтмонош мақсад ки ремонтош нопурра дӯстони азиз. обши ноҳияи Рӯдакида дохил мешавад тарафи дар ватанасос болотар. хоб нарша мегӯяд 200 000 сомон гуфтесиян, боз мегӯяд арзон мекунем дӯстони азиз. хоб хайнам хеле састияни да гидаш маҳкам аст, давроза часпондаги аст, ноҳияи Рӯдакӣ дӯстони азиз дохил мешавад. аз чорраҳаи ватанасос мегӯяд 2 километр мегӯяд боло роҳ ҳастад Ҷавалай, Самадобод. маълумот дар шахсоне ки мисол ягон хеле хона мехарин аз территорияи Душанбеи Рӯдакӣ, рақамошон аст мегафон 18 занг занед маълумотша гиред. лайкора фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар ҷамоати Бешкент. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастад ки хонаи дӯстони азиз коробка ҳастад, ранг воруш нокарда. дӯстони азиз боз мақсад ки фундаменту дар дига хона рехтагӣ ҳастад дӯстони азиз, трезаҳо часпондагӣ ҳастад, як хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ ҳастад. дар ношо 6 ба 3 намхел 2 4 ба 3 намхел дӯстони азиз. ай бо маълумотои пурраша тариқи телефон мегирен. нархи хонаро мега 110 000 сомон гуфтесиян соҳибшон бо ягон сум муомила мекунем. ноҳияи шаҳри Туз, мақсад ки ҷамоати Бешкент хеле маълумот нависиян. бо маълумотои пурра мега тариқи телефон. ин одамое ки хонаи арзон аз территорияи шаҳри Туз ан тарафо хоҳиш карда, инам қақа вариант шидай. агар шумо даки маҳбуб боша марама занг зад дигар мисол ки сохтмонша бухтон мекунед, марама тамос гиред. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дӯстон аст, яъне ки Ленинский районда. ай маркази район мегӯяд то хонара мегӯяд 4 километр мегӯяд роҳ ҳастад қишлоқи Шурбулоқ. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони азиз 2 хона кардагӣ ҳастад ки 1 калидори 1 баня дӯстони азиз ва 6 сотиқи дига замин. инам хеле хонаҳои дидесен дар навор. хона мега дастрошона дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ. Ленинский район ноҳияи Рӯдакӣ, қишлоқи Шурбулоқ дӯстони азиз, аз район дӯстони то хонара 4 километр. нарша мегӯяд 90 000 мегӯем, бо ягон сумшо мегӯяд муомила мекунем. ин рақамо мегафони соҳибшон ахираш 01 17. шахсоне ки мехарем марамат занг занем. одамое ки хонаи фурӯшӣ дорен, ягон замин, квартира, мошин, ягон техникао компания, агар ки хоҳем реклама мондан, дар рақамҳои болобуда 20 дар рӯйкунем мо реклама мекунем. одамое ки дар навор агар хонаи маъқуле ки наёфтаен, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин дар кор аст ки квартира, мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо пешкаш карда видео мекунем, мепартоем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Зафар гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. дӯстони азиз аз дуруни сентр берунтар ҳастад, тарафи теппаҳо ҳастад, аз роҳи калон мегӯяд 2 километр кӯчаи Зафар. обшум намедонам мақсад шоҳмаҳсулот хӯмеша дигар ҷо, обшум айдунша берунтар тарафи теппаҳо. 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастад, хонаи дошона хеле мақсад проектои баландоаю бо камтар сохтмонош мондагӣ ҳастад, яъне ки нопурра. алишам мешавад ба мошин дӯстони азиз. хоб тоқа агар ки ё ки алиш ба мошин ё ки сумкати амиқи вариант. хоб хонаи дуошона дӯстони азиз, ошхона баня мақсад калидромаш дуруст ҳастад, фақат ҳамин суръатҳои берун шуда. нархи хона мегӯяд 250 000 сомон ҳастад, боз мегӯяд муомила мешавад. шаҳри Душанбе, кӯчаи Зафар. дигар территорияи дига маълумотшо нагуфтан, шахсоне ки мехарем марамат занг занед гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати Симиганҷ гуфтагӣ ҳастад, қишлоқи Одилӣ. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, қишлоқи Одилӣ. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ дӯстони азиз ки дидесен дар навор чӣ хел ҳастад. хоб мақсад ки ошхона баня, кухни гидаш маҳкам. нархи хона мегӯяд 150 000 сомон ҳастад, боз мегӯяд муомила мешавад. обшун дӯстони азиз 4 хонаи мақсад ки 3 мегӯяд подвал дора ва 6 сотиқи дига замин. 150 000 сомон, шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, қишлоқи Одилӣ, аз район хай берунтарай. хоб ин наметавонед ки дар рақамҳои поёмда мегафон ҳастад, занг занед маълумотои пурраша гирем. ба хотири меҳнатои мо, ба хотири хонаҳои арзон мондан, я лайка дӯстони азиз дареғ надорем. ин ҳамин бародари тамошо дорӣ
ялайка дадеқ надор ҳозир гузор ва навори моро дар мисликаша дар рафиқутон ҳамин навора падисаш кунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз назди бунгоҳи тибби дӯстони азиз пеш шуда мегӯяд мактаб қарор дорад дӯстони азиз, ҳама чӣ ҳастад. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардага дӯстони азиз ки ошхона, ҳоҷатхона, баня дорад гирдаш маҳкам. خانه میگه 90% وجود دوستان عزیز تیار است، حجتاش میگه 100% است دوستان عزیز. افورد میکنیم در رقمشون واتساپ هم دارن دوستان عزیز. شهر ایسور دهه ارتباط نزدی بنگاه تیبی مکتب مغازه همشی در پیشش آب سوید میگه دوستان عزیز. پولش همش دادگی است. میدونی زندگی میگه خیلی اگه بو ملیچ کوری خونه را بختون مکتب بندگیش هم میکنیم. سه در خانه قطعی آشخانه بانید دیگه چوش قطعی. нархи хонаро 170,000 сомон гуфтезиян боз мегад муомила мешавад. ина рақамҳои ҳамин соҳиби хона. мегафон марамад ягон савол доред, ягон саволо идоагӣ боша, ягон маълумото марамад занг занед. хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед. аз куҷое ки ба шумо хона, квартира, замин дар кор бошад нависен, пешкаш мекунем. шумо чанд қаки дастгирӣ кардед, мо ҳамон қабл мисол ки хона мемонем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино пеши таксиҳои Ҳисор гуфтагӣ ҳастад. ҳисобшо пеши таксиҳои Ҳисор ва Регарда доми Мастирок дӯстони азиз. духонага квартира ҳастад ки дар 5 мушона қарор дорад 41 квадрати метр. дӯстони азиз ремонташ кардагӣ замонавӣ ҳастад. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ҳастад. бо баъзе ашёҳош мегӯяд фурӯхта мешавад. холодильник, плита, духовка, кухни гарнитур ва дигар чизҳо, уголок, мисол қолинҳо, термис ва дигар чизҳош. ай доми Мастирок дӯстони азиз, ҳамонҷо медонед худтон. нархи квартира 330,000 сомон ҳастад. боз мегӯяд ягон сум муомила мешавад. хоб ина так да ҳастад рақамҳои мегафони ҳисобишон ахираш 2784. хай дигар мисолчӣ намекунем. рафта бинем мақтобошид марҳамат гирем. лаби рода тарафи зарафшон. одамое ки хонахарӣ нависи пешкаш доданд, одамое ки мисол реклама кунед дар WhatsApp рӯй кунед. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар кӯчаи Хӯросон гуфтагӣ дӯстони азиз пеши мактаби Теришкова. духонага квартира ҳастад ки дар 8 мушона қарор дорад. доми 9 ошона ҳастад ки 66 квадрати метр. дӯстон аз духонагай мақсад ки қариб ки 67 квадратай нав мегӯяд ремонт кардагӣ дӯстони азиз. мақсад ки ҳоли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нестай. ҷои беҳтарин мегӯяд дӯстони азиз. дом мегӯяд мақсад ки мактаб, садиқ, масҷид ҳама чӣ дорад. мақсад ки масҷиди ҷумъахонӣ ҳам ҳастай, 5 вақта ҳам ҳастад дӯстони азиз. роҳҳои хай ҷои нағза мегӯяд дӯстони азиз. Хӯросон 19Б пеши мактаби Теришкова. квартира хай ремонт десен чӣ хел фасон ҳастад. нархи квартира 370,000 сомонӣ ҳастад. боз мегӯяд муомила дорад. ин ҳастад рақамҳои мегафони ҳисобишон ахираш 3391. агар ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмида, шумо занг занед. нашуд алиша гуфтагӣ нест дӯстон, нашуд мисол лиф пифшам худтон бо мепурсен, дар рақамҳошо занг занед. марҳамат, саволтона аз соҳибшо. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати деҳоти Муродбахш. дӯстони азиз мегӯяд фундаментош рехтагӣ ҳастад. мақсад ки не хеле аловхона паловхонааш дӯстони азиз тайёр ҳастад. гирдаш мегӯяд босминблок қати маҳкам ҳастад. дегдонхона ва навес мегӯяд дӯстони азиз дорад. қатиш нимаш меояд. нархаш мегӯяд 55,000 сомонӣ. ноҳияи Фархор деҳаи Муродбахш. агар шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти аниқ барои хоҳамира фурӯхтан чӣ хеле мисол чӣ дорад, метавонед ки дар рақамҳои поёмида мегафон ҳастад занг занед. ҳамин конкретна маълумотча аз соҳибашон гирем. то қад суми холия гуфтага ва фақат конкретна харидории аниқ беҳуда мегӯяд нороҳат накунам. марҳамат, ина арзон ва ҷои мегӯяд наст, метавонед тамос гиред. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. хонаи навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур дӯстони азиз, баъди пости 9 километр дӯстони азиз, баъди пости 9. хоб 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастад ки хона коробка дӯстони азиз, яъне ки болош кушодагӣ дар тирезаш ночаспонда ҳастад. нархаш мега 155,000 сомонӣ ҳастад. мега бо муомила мешавад, не ки
алишам мешавад ба мошин алиш мешавад азиз нояи шумасуда дар 9 километр баъди пост азиз яъне ки пост бо хайхтон маълумотша як бор гам нархаш 155 азиз тарафи тифошай ина рақамҳои мегафони соҳибшон ягон савол томош ягон маълумот иловагӣ метавонед занг занед одамое ки дар ҳамин навори мо хонаи маҳқулӣ наёфтем квартира наёфтем замин наёфтем нависед мо пешкаштон мекунем дар комментария нависед фақат дар комментарияи холӣ ва одамое ки мисол агар хонаи фурӯшӣ дорем ё квартира замин дар рақамҳои боло буда роӣ кунем 20 ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигҳбон.